Ассалому алайкум, бинандагони гиромӣ. Нашри ҷанбастаи барномаи иттилоотии Навидро мустақиман манзури шумо мегардонем. Дар студия Соро Холиқназарова. Имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иштирок дар чорабиниҳои тантанавӣ бахшида ба ҷашни 79-солагии ғалаба ба қасри Кремл ташриф оварданд. Меҳмони олимақомро дар қасри Кремл президенти Федератсияи Россия муҳтарам Владимир Путин самимона истиқбол гирифтанд. Сипас азгирии якҷояи роҳбарони кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил, ки барои иштирок дар чорабиниҳои тантанавӣ ба муносибати ҷашни ғалаба ва вохӯрии ғайрирасмии сарони давлатҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил ба шаҳри Москва ташриф оварданд, баргузор гардид. Дар маркази асосии баргузории чорабиниҳои тантанавӣ, майдони Сурх, ба ифтихори 79-умин солгарди ғалаба паради ҳарбӣ баргузор шуд, ки дар он шумораи зиёди низомиён иштирок намуданд. Баъди анҷоми расми паради ҳарбӣ дар майдони Сурх, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва сарони давлатҳои иштирокдори чорабиниҳои тантанавӣ дар назди ёдгории аскари номаълум гулчанбар гузошта, хотираи қурбониёни ҷангро гиромӣ доштанд. Хотиррасон бояд намуд, ки танҳо аз Тоҷикистон беш аз 300 ҳазор нафар ба ҷанг рафта, аз ин шумора зиёда аз 100 ҳазор кас дар муҳорибаҳо ҳалок шуданд. 64 нафар аз фарзандони шуҷои тоҷик барои корнамоиҳои беназир ва ҷоннисорӣ сазовори унвони олии қаҳрамони Иттиҳоди Шӯравӣ шуданд. Имрӯз ба ифтихори 79-солагии рӯзи ғалаба ба хотири пост доштани хотираи афсарону сарбозон ва онҳое, ки ҷони худро дар ҷанги дуюми ҷаҳон нисор намуданд, сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода аз номи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди оташи ҷовидон гулчанд баргузошт. Ҳамчунин дар ҳамин рӯз аз номи Вазорати мудофиа ва дигар сохторҳои қудратии Ҷумҳурии Тоҷикистон собиқадорони ҷанги солҳои 1941-1945, корпусҳои дипломатии муқими шаҳри Душанбе ва пойгоҳи ҳарбии 201-уми Федератсияи Россия дар Ҷумҳурии Тоҷикистон гулчанбар гузошта шуд. Пирӯзӣ дар ин набард маҳз дар натиҷаи муборизаи далерона ва қаҳрамонию ҷоннисориҳо, аз ҷумла шуҷоатмандии фарзандони Тоҷикистон ба хотири ҳифзи ватан ба даст омадааст. Сабақҳои фоҷиабори ҷанги дуюми ҷаҳон башариятро ҳушдор медиҳад, ки сулҳи оромӣ ва истиқлолу озодӣ омили асосӣ барои доштани зиндагии пурсаодат ба ҳисоб меравад, ки ҳар як нафар бояд дар ҳифзи ин неъмати бебаҳо ва ҳимояи ватан далерона саҳмгузор бошад. Мавзӯи дигар. Бобати истиқболи сазовор аз 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Муъминобод бунёди як қатор иншооти хурду бузурги таъиноти гуногун ба нақша гирифта шудааст. Як қисми ин иншоот аллакай ба истифода супорида шуда, дар иншооти боқимонда корҳои сохтмонӣ бо суръат идома доранд. Бо иҷрои нақшачорабиниҳои иншооти ҷашнӣ барои сокинон ҷойҳои нави корӣ фароҳам оварда мешавад, мегӯянд ҳамкорони мо. Дар даврони соҳибистиқлолии Ҷумҳурии Тоҷикистон ноҳияи Муъминобод низ чун дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар бо сохта ба истифода супоридани иншооти хурду бузурги таъиноти гуногун дар маркази ноҳия ва ҷамоатҳои деҳот симои худро ба куллӣ тағйир дода, ба як ноҳияи рушдкарда табдил ёфтааст. Айни замон ба истиқболи сазовор аз 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон сохтмони даҳҳо иншооти дигар идома доранд. Оиди таҷлили ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Муъминобод 100 иншоотҳои фаъолияташон гуногун ба нақша гирифта шудааст, ки аллакай то имрӯз 76 иншоот сохта ба истифода додем. Аз ин шумора 12 адад ба соҳаи маориф, 6 адад ба соҳаи тандурустӣ, 5 адад ба соҳаи варзишӣ, дар соҳаи саноатӣ 4 адад ва соҳибкорӣ ва дигар корхонаҳо сохта ба истифода додаанд, ки имсол мо бояд дар мувофиқи нақша 40 иншоот сохта ба истифода супорем ва то имрӯз то 4 моҳи аввал аллакай 15 иншоот сохта ба истифода додем ва тасмим гирифтем, ки то охири сол бояд ки мо 40 иншоот сохта ба истифода супорем. Дар ноҳияи Муъминобод мушкилоти асосӣ дар соҳаи маориф ба назар мерасид, зеро аксари биноҳои муассисаҳо солҳои 60-70 асри гузашта сохта шуда дар ҳолати ногувор қарор доштанд ва бо зиёд гардидани шумораи хонандагон норасоии синфхонаҳо ва ҷойҳои нишаст ба назар мерасид. Муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 54 аз ҷумлаи чунин муассисаҳо ба шумор меравад. Айни замон бо фармоиши шӯъбаи сохтмони асосии назди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Муъминобод ва маблағгузории ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди муассиса аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Аъзам П бинои иловагӣ барои 240 нафар хонанда дар як баст сохта шуда истодааст. Дар корҳои сохтмонӣ 25 нафар коргарони маҳаллӣ ҷалб гардида, корҳои асосии сохтмониро ба анҷом расонидаанд. Иншооти иловагии бино сохта шуда, корҳои рангуборкунӣ ва кабудизоркунии гирду атрофи бино идома дорад. Дар бинои мо соли 1980 сохтагиай ба талабот ҷавобгӯ нест, ҷои нишаст кам аст, намерасад ба талабо. Хушбахтона бо дастгирии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон муассисаи иловагӣ дар назди мактаб сохта шудааст, ки баъди ба истифода додани муассиса мушкилоти ҷои нишаст ва норасогии синфхонаҳо ҳалли худро меёбад. Ба иттилои сохтмончиён, иншоот бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон моҳи сентябри соли ҷорӣ ба истифода супорида мешавад. Дар маҳаллаи Фирдавсии ҷамоати шаҳраки Муъминобод низ сохтмони бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 57 бо фармоиши шӯъбаи сохтмони асосии назди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия аз ҷониби пудрачӣ ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Ҳасанбегӣ идома дорад. Сохтмончиён таҳкурсӣ ва ошёнаи якумро ба анҷом расонида, сохтмони ошёнаи дуюмро оғоз менамоянд. Дар ҷамоати мазкур бо фармоиши муассисаи давлатии раёсати сохтмони асосӣ ва корҳои таъмирии Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби пудрачӣ ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Бӯстонсохтмон сохтмони литсеи касбии техникӣ барои касбомӯзӣ фаро гирифтани 160 нафар ҷавонон оғоз гардидааст. Аз рӯи лоиҳа дар баробари бинои таълимӣ инчунин сохтмони бинои хобгоҳ барои касбомӯзон ба нақша гирифта шудааст. Дар бунёди иншооти таъиноти гуногун дар ноҳияи Муъминобод соҳибкорони ватанӣ низ саҳм мегузоранд. Дар маркази ноҳия барои осон намудани мушкилоти сокинон бо дастгирии соҳибкорон бунёди пули мошингузар идома дорад. Пули мазкур ҷавобгӯ ба талаботи сохтмонӣ бунёд гардида, иқтидори борбардорияш 60 тоннаро ташкил медиҳад. Бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари дигар корҳои сохтмонӣ инчунин таъмири роҳҳо, барқарорсозии хати ташнов ва кӯпруку пулҳо дар маркази ноҳия ва дигар минтақаҳо бо ҷараён идома дорад. Аз он ҷумла кӯпруке, ки бо дастгирии соҳибкорони маҳаллӣ сохта мешавад, ки бо дарозии 13 метр ва паҳноии 8 метр аллакай хеле ки шумо мебинед, сохтмон дар арафаи анҷомёбист, ки ин ба рӯзҳои наздик ба истифода дода мешавад. Ба иттилои шӯъбаи меъморӣ ва шаҳрсозии ноҳияи Муъминобод, як қисми иншооти ба нақша гирифташуда то охири соли 2024 мавриди истифода қарор дода мешавад ва дар иншооти дигар корҳои сохтмонӣ идома хоҳанд ёфт. Ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз ноҳияи Муъминобод барои барномаи Навид. Ба истиқболи ҷашни фархундаи 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Нуробод бунёди садҳо иншооти нав ба нақша гирифта шудааст, ки аксарияти онҳо таъиноти иҷтимоӣ доранд. Аз ҷумла дар шаҳраки Дарбанд, маркази ноҳия, дар доираи тадбирҳои ҷашнӣ бояд як мактаби наву замонавӣ ва боғи фарҳангию фароғатӣ бунёд карда шавад. Тибқи иттилои ҳамкорони мо, айни ҳол сохтмон дар ин ду иншоот бо сифат ва суръати баланд ҷараён дорад. Аз тарафи ҳукумати ҷумҳурӣ дар самти рушди соҳаи маориф дар мавзеъҳои дурдасти кӯҳистони кишвар иншооти наву замонавӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор мегиранд. Дар ин радиф Дар шаҳраки Дарбанди ноҳияи Нуробод бо маблағгузории ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бинои нави муассисаи таълимӣ барои 640 ҷойи нишаст сохтмонаш бо маром идома дорад. Корҳои сохтмонии иншооти мазкур аз тарафи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Маҳайё бо сифати баланд идома дорад. Бинои нави муассиса аз се ошёна иборат буда, дорои синфхонаҳои барҳаво, толори варзишӣ ва толори маҷлисгоҳ мебошад. Дар ин иншоотҳои ҷашнӣ корҳои сохтмонӣ дар он бо сифати баланд идома дошта, ҳамаи шароитҳо барои пеш бурдани корҳои сохтмонӣ пешбинӣ гардидааст, то ки сохтмончиён дар муҳлати муайянгардида корҳои сохтмониро пурра ба анҷом расонанд. Дар доираи корҳои ободонию созандагӣ дар ноҳияи Нуробод сохтмону аз навсозии муассисаҳои таълимӣ бо саҳми соҳибкорон, мардуми маҳал, шахсони эҳсонкору саховатпеша, бинои муассисаҳои таълимӣ рақамҳои 83, 49 ва 67 дар оғози соли таҳсили 2023-24 мавриди истифода қарор дода шуда, дар назди муассисаҳои таълимӣ рақамҳои 3, 20, 22, 27, 31, 59 ва 61 аз 2 то 8 синфхонаҳои иловагӣ барои 520 ҷойи нишаст ба нақша гирифта шуда, сохтмонашон идома дорад. Баҳри иҷрои талаботи барномаи давлатии рушди таҳсилоти томактабӣ ва миёнаи умумии хусусӣ барои солҳои 2022-27 қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 3-09-2022 таҳти рақами 484 айни ҳол дар деҳаи Садоқати ҷамоати деҳоти Ҳакимӣ бинои як кӯдакистони хусусӣ барои 50 нафар кӯдак ва дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 22 ду синфхона барои таъсиси кӯдакистон сохтмонаш идома дорад. Сохтмони бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 12 аз ҳисоби маблағҳои буҷети маҳаллӣ сохтмонаш идома дошта, дар муҳлати муайяншуда ба истифода дода хоҳад шуд. Дар маркази ноҳия шаҳраки Дарбанд аз ҳисоби маблағҳои мудирияти минтақаи зериобмонии нерӯгоҳи обӣ барқи Роғун сохтмони бинои нави муассисаи таълимӣ сеошёна идома дорад. Яке аз калонтарин иншоотҳои ҷашнӣ дар ноҳия бунёди боғи фарҳангӣ мебошад. Майдони боғи фарҳангии фароғатӣ 12 гектарро ташкил намуда, бо маблағгузории муассисаи давлатии мудирияти минтақаи зериобшавандаи нерӯгоҳи барқии оби Роғун аз тарафи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Рамзи Ваҳдат корҳои сохтмонии марҳилаи якуми иншоот ба анҷом расонида шудааст. Айни ҳол корҳои сохтмонӣ дар марҳилаи дуввум боғи фарҳангии фароғатӣ аз тарафи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Эҳёи ватан идома дорад. Дар ин иншоотҳои ҷашнӣ корҳои сохтмонӣ бо сифати баланд идома дошта, ҳамаи шароитҳо барои пеш бурдани корҳои сохтмонӣ пешбинӣ гардидааст, то ки сохтмончиён дар муҳлати муайянгардида корҳои сохтмониро пурра ба анҷом расонанд. Дар боғи фарҳангии фароғатӣ насби аттраксионҳо ва дигар дастгоҳу таҷҳизоти дилхушкунии кӯдакон идома дорад. Ба хотири амалӣ сохтани ҳадафҳои солҳои рушди саноат дар Тоҷикистон аз имконоти мавҷуда мақсаднок истифода карда мешавад. Фаъол кардани коргоҳу корхонаҳои аз кор монда, ба кор андохтани иқтидорҳои нави саноатӣ аз ҷумлаи тадбирандешиҳои мақомоти салоҳиятдор дар ин замина аст. Дар пайи ҳамин иқдомот дар деҳаи Навбаҳори деҳоти Тугараки ноҳияи Восеъ корхонаи истеҳсоли хишти пухта ба фаъолият шурӯъ кард. Корхонаи мазкур дар доираи бунёдкориҳо ба истиқболи арзанда аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардида, ҳамарӯза то 120 ҳазор дона хишт истеҳсол менамояд. Ин хишт ҳоло гарм аст, нав аз танур бароварда шудааст. Дар корхонаи истеҳсоли хишти деҳаи Навбаҳори ҷамоати деҳоти Тугарак истеҳсол карда шудааст. Хишти пухта ин маҳсулоти барои сохтмони бино ва дигар иншоотҳо муҳим. Истеҳсоли он дар ин корхона ба таври хоса ба роҳ монда шуда, бо коркард дар якчанд сех тайёр карда мешавад. Ашёи хоми ин маҳсулот гили табиӣ аз тепа кашонда шуда ва ангишту об аст. Амалиётҳои истеҳсолии маҳсулот аз ҳамин ҷо аз як дастгоҳ ба дастгоҳи дигар гузашта, ҳар як дастгоҳ кори муайянеро иҷро менамояд. Гил тавассути транспортёр аз як ҷониб, аз дигар тараф бо ҳамин усул ангишти майда карда шуда дар ҳаракат буда, ин ҷо ҳарду омехта гардида, об онҳоро бо ҳам мешӯрад. Ин корҳо тавассути техника иҷро карда мешаванд. Коргарон сокинони маҳаллӣ ҳастанд. Идораи дастгоҳҳоро ҳамин ҷо бо гирифтани таҷрибаи истеҳсолии омӯзишӣ аз худ намудаанд. Зиёда аз 40 нафар кор мекунад. Мақсад 4500 маош мегиранд дар як моҳ. Дар як соат Зиёда аз 21 ҳазор истеҳсол мешавад дар як соат. Тавассути транспортёрҳо ашёи хом аз як сех ба цехи дигар интиқол мегардад. Ана ин ҷо онро бо оби гарм маротибаи дигар шӯрида, сипас ба цехи қолабрезӣ равон менамоянд. Дар ин цех аз гил шакли қолаби хишт бурида шуда, бо ҳамин тартиб бо чунин восита бо 5000 дона хишти хом онро ҷониби печи тафсон равон месозанд. Хишти бо гилу ангишт омехта пеш аз пухтан ана ҳамин гуна шакл дорад. Дар минтақаи Кӯлоб бо чунин усул тайёр кардани хишт навгонӣ аст, мегӯянд коргарон. Ин маҳсулоти хеле фарқиятш хеле чист. Мақсад дар рӯ заводҳои дигар о ҳамаш дастӣ ҳастанд. Мақсад хеле чӣ мекунанд, мебарад. Ин як дастай мақсад ҳамаша технология мекунад. Фақат бор кардани ҳамин маҳсулот ба даст аст. Дигар ҳамаша мақсад технология мекунад. Дар корхона истифодабарии қувваи барқ сарфакорона ба роҳ монда шудааст. Печҳо бошанд тавассути ангишт гарм карда мешаванд. Қувваи барқ барои нигоҳ доштани фаъолияти мунтазами муҳаррикҳо дар цехҳо истифода карда мешаванду халос. Корхона навбунёд бошад ҳам барои дастрас намудани маҳсулоти он аллакай фармоишгарон дар навбат ҳастанд. Дар ин гӯша маҳсулоти тайёр барои интиқол ҷамъ оварда шудааст. Ин ҷо маҳсулоти тайёрро дастӣ бор мекунанд. Ягона меҳнати дастӣ ҳамин аст. Бо кашонидани ин маҳсулоти тайёр ҷои он холӣ намемонад, онро маҳсулоти дигар тез иваз менамояд. Ҳамин тавр тибқи нақшаи муайян фаъолияти истеҳсолии корхона дар ҳаракат мебошад. Корхонаи мазкур дар доираи корҳои бунёдкорӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо пешниҳоди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Восеъ бунёд гардидааст. Гузориши Хоҷа Назриев, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи Восеъ барои барномаи иттилоотии Навид. Ба хотири беҳтар намудани вазъи таъминоти аҳолии шаҳри Хуҷанд бо оби тозаи ошомиданӣ аз оғози сол то имрӯз аз ҷониби масъулони корхонаи воҳиди давлатии Хуҷанд обу канал бештар аз 10 насоси обкаш ва чоҳҳои амудӣ ба пуррагӣ таъмиру таҷдид карда шудааст. Ин имкон дод, ки вазъи таъминоти сокинони маркази вилоят бо об хеле беҳтар гардад. Таъмиру таҷдид ва аз навсозии инфрасохтори обрасонӣ дар шаҳри Хуҷанд идома дорад, иттилоъ медиҳанд ҳамкорони мо. Баҳри таъмини саривақтии аҳолии шаҳри Хуҷанд бо оби нӯшокӣ аз ҷониби кормандони корхонаи воҳиди давлатии коммуналии Хуҷанд обуканал пайваста тадбирҷӯӣ карда мешавад. Вобаста ба ин алҳол аз ҷониби кормандони муассиса корҳои таъмири чоҳҳои амудӣ ҷараён дорад. Ин аст, ки кормандони шӯъбаи механикӣ дар иншоотҳои обдиҳии рақами 2 ва 4 ивази насосҳои корношоямгаштаи чоҳи амудиро анҷом медиҳанд. Давоми 3 моҳи соли равон дар иншооти обдиҳии рақами 2 4 адад насос, дар иншооти обдиҳии рақами 3 2 адад насос, дар иншооти чоҳҳои ягона 6 адад насос ва дар иншооти партов обтозакунӣ 1 адад насос аз таъмир бароварда шуда мавриди истифодабарӣ омода карда шуданд, ки ин боиси қонеъ намудани талаботи об ва таъмини саривақтии корхонау ташкилот ва ҳам аҳолӣ бо оби нӯшокӣ гардид. Тибқи иттилои масъулин ба ҳолати имрӯза наздик 200 ҳазор аҳолии шаҳри Хуҷанд ва қисман ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ки наздик 30 ҳазор аҳолии ноҳияро дар бар мегирад, бо оби тозаи нӯшокӣ таъмин ҳастанд. Ҳоло аз тарафи кормандони Хуҷанд обуканал ҳамарӯза кӯшиш ба харҷ дода истодем, ки аҳолӣ ва муштариёни шаҳри Хуҷандро 24 соат бо оби нӯшокӣ таъмин намоем. Алҳол мо дар иншооти обдиҳии рақами 2 қарор дорем, ки дар ин ҷо корҳои таъмирию аз навсозӣ шуда истодааст. Аз он ҷумла таъмири насосҳои чоҳҳои амудӣ, ки ҳамарӯза аз тарафи мутахассисони коргоҳ гузаронда шуда меистад ва насосҳои корношоямгаштаи чоҳҳои амудӣ бо насосҳои таъмиршудаи чоҳи амудӣ иваз карда мешавад, ки ин барои беҳтар намудани таъминоти оби нӯшокӣ муштариёни шаҳри Хуҷанд мебошад. Инчунин дар иншооти рақами 2 таъмири насосҳои баландфишор гузаронда шуда истодааст, ки ин ҳам барои беҳтар намудани таъминоти оби нӯшокӣ муштариёни шаҳри Хуҷанд шуда истодааст. Баҳри таъмини биноҳои нави баландошёна бо оби тозаи нӯшокӣ низ чораҳои таъхирнопазир андешида мешаванд. Тибқи иттилои расида, дар асоси лоиҳаи обтаъминкунии маҳаллаҳои навбунёди шаҳри Хуҷанд, ки аз соли 2018 инҷониб амалӣ мегардад, марҳилаи якуми лоиҳа соли 2020 муваффақона анҷом дода шуда, татбиқи марҳилаи дуюми он дар ҷараён аст. Татбиқи пурраи лоиҳаи мазкур имконият медиҳад, ки аҳолии маҳаллаҳои навбунёди шаҳр бо оби ошомиданӣ саривақт ва бо сатҳу сифати баланд таъмин карда шаванд. Аз тарафи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати маҳаллӣ ду лоиҳа татбиқ шуда истодааст, ки барои таъмин намудани аҳолии маҳаллаҳои навбунёди шаҳри Хуҷанд лоиҳа рафта истодааст. Аз он ҷумла дар иншооти обдиҳии рақами 4 4А тибқи лоиҳаи обтаъминкунии маҳаллаҳои навбунёди шаҳри Хуҷанд зиёда аз 60 метр қубурҳои баландфишори қутрашон 500 миллиметра, лӯкидонҳои калонҳаҷм ва муҳаррикҳои нав насб карда шуда истодаанд. Инчунин дар маҳаллаҳои навбунёд ҳавзҳои захиравӣ ва насосҳои оббардори бардошти сеюм васл карда шуда истодаанд. Инчунин дар тибқи лоиҳаи обтаъминкунии маҳаллаи Чашми Арзана дар иншооти обдиҳии рақами 5 коргоҳ насосҳои баландфишор насб карда шудаанд, ки барои беҳтар намудани таъминоти маҳаллаҳои навбунёди Чашми Арзана мусоидат менамояд. Ҳамҷоя бо маъмурияти корхонаи сохташавандаи шаҳри Хуҷанд таҳияи лоиҳаи ҷадид, ки баҳри таъмин намудани аҳолии маҳаллаҳои навбунёди 29-26 бо оби нӯшокӣ мусоидат менамояд, ҳадафи асосӣ ва дурнамои фаъолияти корхонаи воҳиди давлатии коммуналии Хуҷанд Обуканал ба шумор меравад. Шароити мусоиди таҳсил барои ҷавонон дар муассисаҳои олии таълимии мамлакат, махсусан дар донишгоҳу донишкадаҳои самти омодасозии кормандони соҳаи тиб ба пешрафти соҳаи тандурустии ҷумҳурӣ такони ҷиддӣ бахшид. Зимнан воридоти теъдоди зиёди дастгоҳу таҷҳизоти муосири соҳавӣ аз дастовардҳои дигари ин бахши ҳаётан муҳим дар кишвари мо дониста мешавад. Шарҳи хабарнигорони мо роҷеъ ба ҳамин мавзӯъ манзуратон мегардад. Таваҷҷӯҳ кунед. Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон ниҳоди масъул дар ҳифзи саломатии аҳолии кишвар дониста мешавад. Вобаста ба ин кормандони ин соҳа пайваста кӯшиш мекунанд, ки бо ҷорӣ намудани роҳу усулҳои нави ташхису табобат хизматрасонии хушсифатро ба беморон пешниҳод намоянд. Рост намудани сутунмуҳраи каҷшуда яке аз амалиёти мураккабе мебошад, ки имсол аввалин маротиба дар ҷумҳурӣ аз ҷониби пайравони Сино гузаронида шуд. Табибони корхонаи воҳиди давлатии бемориҳои сутунмуҳра бо истифода аз дастгоҳи нави седуга, ки ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дастраси онҳо намудааст, тавонистанд баъди амалиёти ҷарроҳии 8-соата сутунмуҳраи каҷи духтараки 17-соларо рост намоянд. Солҳои пеш чунин ҷарроҳӣ бо намуди Харрингтон мегуфтанд, ба бадани як тарафи муҳра як тири оҳанин мегузаштанд ва ба воситаи сим манамин аз изофҳои найзашакл ба танаи ҳамин тири оҳанин пайваст карда мешуд барои зиёдтар нашудани качавии сутунмуҳра. Лекин ин муҳраро ба ростӣ ё ки кам кардани качавӣ оварда намерасонд. Ҳоло бошад ба воситаи манамин усули транспедикулярӣ ба воситаи шурубҳо мустаҳкам кардани сутунмуҳра дар марказ ба роҳ монда шуд. Мана 24 градус качавӣ ва ба чашм аён аст, ки чӣ қадар качавии сутунмуҳра дида мешавад. Ва ин ҳолат бошад баъди ҷарроҳӣ, ки манамин 8 маротиба качавии сутунмуҳра 8 градус качавии сутунмуҳра рост карда шуд. Дастоварди дигаре, ки табибони тоҷик дар аввали ин сол ба даст оварданд, мансуб ба табибони муассисаи давлатии маркази клиникии бемориҳои чашм мебошад. Ба иттилои масъулин, бо ворид шудани беҳтарин таҷҳизоти муосири тиббӣ, кормандони ин зерсохтори Вазорати тандурустӣ амалиёти наверо дар самти ҷарроҳӣ дар чашм амалӣ карданд. Пеш вақт мо ба тарзи буриш, ҳолати буриш қадим мо лезво қадим мебуридем, махсус лезво ҳастанд, чашма мекушодем, мо дар ҳолат қайчои нозук ҷо карда он хуншорӣ ё ки маҳаллое ки пайдо шуда ё ки оби шишамонанд пайдо шудагӣ дар дохили ҳавзаки пеш мо ина тоза карда бурида ба тарзи буриш мегирифтем. Имрӯз ман чӣ хеле ки ман гап задам, мо аллакай ба тарзи пӯшида, тарзи пӯшида ва тарзи сурох кардан тоза карда мегирем. Имрӯз ки ҷарроҳӣ кардем, фардошта баъди Дидан метавонем ки ҷавобшон тием раванд. Бояд гуфт, ки дар баробари ворид кардани амалиётҳои нави ҷарроҳӣ, табибони кишвар дар 3 моҳи аввали соли ҷорӣ дар самти ташхис ба як қатор дастовардҳо ноил гардиданд. Аз ҷумла табибони муассисаи давлатии Маркази ҷумҳуриявии илмии саратоншиносӣ дар ҷодаи муайян намудани саратони хун, саратони ғадудҳо, устухонҳо ба дастоварди нав ноил шуданд. Хушбахтона ин намуди ташхисе ки иммуногистохимия мо ба роҳ мондем, ба мо имконият медиҳад, ки ба беморони ғадудҳое ки калон шудаанд, гиреҳҳои лимфакӣ мо мегӯем, дар муайян карда метавонем, ки ин намуд бемории саратони бадсифат аст ё он ки хушсифат аст. Иммуногистохимия бартарафии он дар ҳамин аст. Мо метавонем, ки омозҳое ки дар бофтаҳои мулоим, дар мушак, дар устағон, дар бофтаҳои чарбии зери пӯст пайдо шудааст, муайян кунем, ки омоси бадсифат аст ё хушсифат аст ва кадом намуди табобатро ки ба ин беморон фоиданок аст, мо муайян мекунем. Ба забони илмӣ ин таргетни терапия мегӯянд. Соли 2023 ба хориҷи кишвар, ба Федератсияи Русия рафта касбомӯзӣ гузарондем барои муайян кардани дигар намудҳои омосҳоя муайян кардан. Гуфтан лозим аст, ки аз соли 2008 саратони ғадуди шириро танҳо дар як узв мо метавонистем гузаронда. Хушбахтона имсол мо метавонем, ки ҳамаи намуди омозҳоя ташхиси иммуногистохимиявӣ дар ҷумҳурии худамон берун набаромада мо гузаронем ҳамин намуд ташхис. Воқеан, соҳаи тандурустӣ дар низоми давлатдории навини кишвар ҳамчун самти афзалиятнок қарор дошта, барои рушди ҳамаҷонибаи он беш аз 30 сол мешавад, ки тадбирҷӯӣ карда мешавад. Дар заминаи ҳамин гуна тадбирҷӯиҳо ва имкониятҳои мавҷуда соли 2024 пайравони Сино тавонистанд, ки усулҳои нави ташхис ва табобат, ки қаблан шаҳрвандони кишвар барои анҷом додани он ба кишварҳои хориҷ сафар менамуданд, ҷорӣ намоянд, ки ин аз дастовардҳои назарраси соҳаи тандурустии кишвар ба шумор меравад. Бо мусоид гардидани вазъи боду ҳаво корҳои саҳроӣ дар мамлакат вусъати тоза пайдо мекунанд. Дар ноҳияи Восеи вилояти Хатлон тасмим гирифта шудааст, ки дар мавсими нави киштукор 10 гектар замини солҳои пеш аз гардиш берун монда ба гардиши кишоварзӣ ворид карда шавад. Барои ноил шудан ба ин мақсад масъулони идораи беҳдошти замин ва обёрӣ ҷӯю каналҳои обгузарро ба пуррагӣ тоза мекунанд. Дар деҳаи Файзобод ноҳияи Восе дар ин замини боир солиёни дароз бекор хобида аз ҷони хоҷагии деҳқонӣ ба номи Шабнам имсол боғ бунёд намуданд. Дар парвариш ва нигоҳубини ниҳолҳои зебу зардолу ҷамъ 500 адад дигар дарахтони мевадиҳанда бо тавсияи мутахассисон барои он ки ҳамаи ниҳолҳо ба самар расанд, роҳбарияти хоҷагӣ чорабиниҳои саривақтиро амалӣ намудааст. Бо мақсади самаранок истифода намудани замин дар саргаҳи ин майдон пойгоҳи обкашӣ сохтанд. Аз ин иншоот бо ин заминҳо 13 гектар заминҳои лалмӣ бо оби полезӣ таъмин карда шуданд. Дар доираи корҳои ободонӣ бахшида ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва амалисозии лоиҳаи барномаи давлатӣ аз худкунии заминҳои нави обёришаванда ва барқарорсозии заминҳои аз гардиши кишоварзӣ берун монда дар шафати дарёи Сурхоб бо пешниҳоди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Восе заҳбурҳои шафати заминҳои корам тоза карда шуда, сатҳи обҳои зеризаминӣ ба меъёрҳои муқаррарӣ баргардонида шуданд. Ин имконият фароҳам овард, ки роҳбарияти хоҷагии деҳқонӣ ба номи Муҳаммадҷон дар масоҳати 10 гектар замин ва бунёди токзор шурӯъ кард. Ин шабу рӯзҳо корҳои бунёдкории токзор бо суръат идома доранд. Дар паҳлӯи замини токзор якчанд ҳавзҳо барои парвариши моҳӣ ба роҳ монда шуданд. Гузориши Хоҷа Назриев, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи Восе барои барномаи иттилоотии Навид. Соли шашум аст, ки озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон «Ватани азизи ман» миёни қишрҳои гуногуни ҷомеа ташкилу гузаронида мешавад. Роҳандозии ин иқдоми наҷиб аҳли санъат ва ҳунармандони шаҳру навоҳии кишварро водор месозад, ки аз ҳар вақти дигар беҳтар омодагӣ гиранд. Аз ин ҷост, ки дар мактабҳои санъати бачагона имрӯзҳо довталабон бо интихоби мусиқӣ, шеър ва таронаҳои дилнишин омодагии худро бештар мекунанд. Бо умеди ғолибият дар ин озмун тайёрии ҷиддӣ дида, даври аввалро интизорӣ мекашанд. Гузориши ҳамкорони мо аз шаҳри Бохтари вилояти Хатлон. Сабрина Бутаева хонандаи мактаби санъати бачагонаи шаҳри Бохтар аст. Ӯ таҷрибаи 4-солаи навохтани асбоби мусиқии гитарро дорад. Сабринаи хурдсолу як сол қабл ҳамчун довталаб дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон «Ватани азизи ман» ширкат варзидаю ҳунари худро санҷид, аммо натавонист миёни дигар иштирокчиён рақобат намояд. Аз ин рӯ бо тайёрии ҷиддӣ имсол дар озмуни мазкур довталаб гашта ба даври вилоятӣ роҳхат гирифту имрӯз пайи омодагӣ барои пирӯзист. Тӯли 4 сол аст, ки дар мактаби санъати бачагонаи шаҳри Бохтар мехонам ва тӯли 2 сол аст, ки дар озмуни Тоҷикистон «Ватани азизи ман» иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён гардидам. Ман имсол ба даври вилоятӣ гузаштам. Имрӯзҳо бо устодам омодагӣ дида истодам, то ин ки дар озмун ғолиб гардам. Ба мисоли Сабрина довталабоне, ки имрӯз баҳри ғолибият бо устодону ҳамкасбони худ пайи машқи мусиқӣ гашта рӯз то шом заҳмат мекашанд, кам нестанд. Зеро ҳар яке онҳо ният доранд бо омодагии ҳаматарафа дар озмун ширкат кардаю дар даврҳои дигари он низ муваффақ шаванд. Эй ҷон ватанам, ҷон ватанам, ҷону танам, оғӯши хушат биҳишти армон ватанам. Мо айни ҳол ба даври вилоятӣ омодагии худро дида истодаем. Ҳамин сурудро бо ҳамроҳии ҳамкоронамон ансамбл хати мо тайёрӣ дида истодаем. Мехоҳем, ки дар даври вилоятӣ ҳамин сурудро пешкаш намоем. Мо дар даври шаҳрӣ ба як суруди модар иштирок кардем, сазовори ҷои аввал гаштем. Мо кӯшиш мекунем, ки дар ҳамин даври вилоятӣ нақс тайёр бинему ба даври ҷумҳуриявӣ роҳхат ёбем. Мо ки ҳамин вақтҳои дарсиро мегзаронем, вақти холӣ ба худмон ҷудо кардагӣ ҳастем, қатъи ҳамкорон мешинем ансамбл, шогирдоро дар ҷамъ тайёр мекунем барои озмун. Бисёр шогирдо ҳастанд, аз даври шаҳрӣ гузаштагианд, ба даври вилоятӣ роҳхат ёфтагианд. Мо кӯшиш мекунем, ки шогирдонро ҳам ба даври ҷумҳуриявӣ роҳхат биёбанд. Дар дигар синфхонаҳои мактаби санъати бачагонаи шаҳри Бохтар ҳам имрӯз омӯзгорону шогирдон машғули тамрин гирифтананд. Ҳар як омӯзгор аз рӯи равияи худ талош меварзад шогирдони худро, ки ба даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон «Ватани азизи ман» роҳхат гирифтанд, омода созанд. Тӯли 3 сол мешавад, ки дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон «Ватани азизи ман» иштирок карда истодам. Имсол даври шаҳриро гузарондем ва ба даври вилоятӣ тайёрӣ дида истодаем. Умедворам, дар сатҳи ҷумҳурӣ низ ғолиб мегардам. Довталабони номинатсияи санъати тасвирӣ ва дизайнерӣ низ имрӯз бо устодони худ кор мекунанд. Дуруст аст, ки то оғоз гаштани даври вилоятӣ даҳҳо варақаи сафедро сиёҳ намудаю ба қуттии партов ҳавола медиҳанд, то дар натиҷа асари муваффақу зебое тасвир карда дар даври вилоятии озмун ғолиб гарданд. Номи асари ман «Гулдухтарони тоҷик» мебошад. Ман гулдухтарони тоҷикро бо либоси миллӣ дар даст сабза тасвир намудаам. Ин расми зеборо дар рӯи чӯбкаду ё обкаду бо ранги акрел тасвир намудаам. Номи омӯзгори ман Бобоҷон Вараъно мебошад. Ман дар даври якум сазовори ҷои дуюм гаштам. Барои ба даври вилоятӣ иштирок кардан ман писаронро, яъне ҷавононро тасвир менамоям. Ман дар даври якуми озмун пешниҳод намудам асари худро бо номи «Гулдухтарони ҳунарманд», ки ҳангоми гулдӯзӣ кардан онҳоро тасвир намудам. Дар даври дуюм, дар даври вилоятӣ мехоҳам, ки асари худро пешниҳод намоям бо номи «Тоҷикона мепӯшем». Тайёриё ба даври дуюм хеле ҳам хуб аст. Синфхонаи асбобҳои зарбии мактаби мазкур ҳам дар ин шабу рӯз бисёр пурсару садост, чун шогирдони таблу доиранавоз низ нияти мағлуб намудани дигар рақибонро дар дил мепарваранд. Аз ин рӯ устодон ҷидду ҷаҳд мекунанд, то шогирдон бо муҳаббати том дар даст доираю табл гирифтану даф заданро омӯзанд. Дар Аврупо ҳарорати нави рекордӣ ба қайд гирифта шуд. Дар ин минтақа ҳарорати ҳаво дар моҳи апрел